ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Забон калиди ҳамаи маънавиёт ва сарвати маънавии инсон ба шумор меравад. аммо вақте забони модарӣ ва забони шоиронаи мо пур аз мушкилот аст, чӣ гуна метавон гуфт забони тоҷикӣ дар ҳоли рушд қарор дорад? ин аст мавзӯи суҳбати навбати мо бо Раҳим Зулфониён, сардори шӯъбаи танзими истилоҳоти Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Устод, хуш омадед. дар оғоз мехостам дар бораи иҷрои муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақомоти давлатӣ каме маълумот бидед. Ташаккур. Чун мо ҳамагон воқиф ҳастем ва дар арафаи гӯем як ҷашни бисёр ҳам таърихан нусратофаринамон, яъне истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва бо дар назардошти он ки нахуст истиқлоли мо аз забони миллатамон, аз забони давлатамон оғоз гардида буд, ман дар назар дорам солҳои 1989 даврони шӯравиро. Инҷо мо метавонем бигӯем ки дар 13 солае ки мо аллакай тай намуда истодаем даврони истиқлолияти худро, ҳамзамон рушди забон ҳам қадами истиқлолият метавонем бигӯем ки дар ҳақиқат дар тамоми риштаҳои қишри ҷомеа, дар соҳаҳои тахассусии илмҳои тиб, кишоварзӣ, техникӣ ва дигар соҳаҳо, илмҳои дақиқ, ҳатто маърифу маърифат, фарҳанг, бубинед ки аллакай забон то чӣ андоза рушд кардааст ва ин он забоне нест ки мо 13 сола пеш гуфтор мекардем, чунки забон рӯз аз рӯз боишида истодааст. аз кадом ҳисоб? аз ҳисоби муодилҳои вожаҳои тоҷикие ки имрӯз дар замони нав ба ҷои калимаҳои ихтибос корбурд мешаванд. ҳамзамон калимасозиҳо ва истилоҳсозиҳое ки бо ҳама навиҷодиҳову навгониҳои замони муосир ҳамқадам забони мо гӯем ба ақиб намонда дар истилоҳсозиву калимасозиҳо хазинаи луғавии забонамонро боӣ мегардонем ва ин аст ки гӯем рушди забон дар коргузорӣ, фаъолияти коргузории вазорату идораҳо, мақомотҳои иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот, чун коргузорӣ тибқи қонунгузориамон ба забони давлатӣ аст, албатта дар як дараҷаи гӯем қаноатмандона метавонем гӯем коргузориро ба роҳ мондан ва тасдиқи ҳар як санади меъёрии ҳуқуқии кишварамон худ гувоҳи он аст ки забони мо ин бо қудрати воқеӣ ва нерӯву рисолати худ қодир аст имрӯз ҷомеаро пеш барад ва метавонем гӯем ки чун суханони пешвои миллат ба ёд меояд, истиқлолият тоҷикону тоҷикистонионро ба ҷаҳониён ошно кард ва ҷаҳонионро ба Тоҷикистон наздик карду ошно кард. мо метавонем дар шарҳу тафсири ин суханони олимақом ва хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаминро бифаҳмем ки дар ҳақиқат ин даврони нусратофарини истиқлолияти давлатии мо чунин як даврони пурфайзу пурбаракате ба ин кишвари биҳиштосои мо ҳаст ки Тоҷикистон дар мафҳуми кул, яъне бо забонаш, бо фарҳангаш, бо таъриху тамаддунаш, бо ҳама дастовардҳои чӣ дар гузашта дошт ва чӣ имрӯз ноил мегардад, ба ҷаҳониён гӯем муаррифӣ шуд ва ҷаҳониён барои мо бо зеҳну шуъури тозаи тоҷикона, бо забони бои афкори луғавиамон ба мо ошно мешаванд ва наздик мешаванд. чун шумо дар ҳайати гурӯҳи корӣ аз Кумитаи забон ва истилоҳот дар ташкилоту муассисаҳо пайваста санҷишҳо мегузаронед, корбурди забони тоҷикӣ дар ташкилоту муассисаҳо чӣ гуна бароҳ монда шудааст имрӯз? шумо болотар озид қайд кардед ки дар ҳолати қаноатбахш аст.
хуб роҳбарон чӣ гуна таваҷҷӯҳ мекунанд? ташаккур. акнун албатта дар ҳолати қаноатбахш гуфтан ин боиси сарфарозӣ аст ки коргузорӣ ба забони давлатӣ ба роҳ монда шудааст, вале риоя кардани талаботи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ, риоя кардани муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, риоя кардани дигар қонунгузориҳои кишвар дар фаъолияти ҳар як ташкилоту муассиса новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқияш ногузир аст ва ҳатмист. ҳафтаи гузашта мо чунин як гурӯҳи кории кумита ба ташкилоту муассисаҳои воқеъ дар шаҳрҳои Панҷакин, Гулистон, Бӯстон, Исфара, Хуҷанди вилояти Суғд сафарбар гардида будем ва инҷо албатта дар баробари он ки фаъолият қаноатбахш аст, ҳанӯз мушоҳида мешавад ки камбудиҳо чун дар дигар вазорату идораҳо мақомотҳо дида мешаванд, ҳамон камбудиҳои ҷузъӣ дар ин ташкилоту муассисаҳо низ ба назар мерасанд. яъне ҳанӯз роҳбарон намедонам аз сабаби оне ки ҳуқуқшиносони онҳо беаҳамиятӣ зоҳир карданд, дар ҳамон ифодаи гӯем истилоҳҳо ва вожаҳои ҳуқуқӣ аз қабили фарқият бурдан дар фармоиш ва фармон. чунки аксар ташкилоту муассисаҳо ҳанӯз мебинем ки ба ҷои фармоиш фармон менависанд, вале агар ҳуқуқшиноси хуб бошад ба онҳо мефаҳмонад ки фармон тибқи муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба салоҳияти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор гардидааст. ба боқимонда ба ҳайати гӯем вазоратҳо, кумитаҳо, агентиҳо, хадамот, ташкилоту муассисаҳо, идораҳои давлатӣ ва муассисаҳои гӯем ғайридавлатӣ, ташкилотҳои хусусӣ боқимонда онҳо бояд бланки фармоишро таҳия кардаву тасдиқ намоянд, то ин ки коргузорӣ ва санади гӯем ҳуқуқии онҳо дар шакли фармоиш ба роҳ монда шавад. дар бисёр ташкилоту муассисаҳо метавонем гӯем хато намекунем. ҳамин қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳарфкалид, яъне ҳуруфи тоҷикӣ дар матну забони компютерҳои ҳар як ташкилоту идора, вазорату корхонаҳо. ҳанӯз мебинем ки ба ҷои он ки дар гӯем қолабу формати Time New Roman TG фаъолият баранд, мебинед дар он ҷо баъзеҳо аз фирмаҳои хусусӣ ҳуруфоти Таҷикан, Ариалтаҷ ва дигарҳоро истифода мебаранд ки ин дар иртибототи гӯем ҳукумати электроние ки миёни вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо имрӯз пурзур карда шуда истодааст ва ба роҳ монда мешаваду шуда истодааст, ин монеагӣ эҷод карданаш мумкин. чаро? чунки бояд ки мо дар як ҳуруф ва дар як барнома ба ҳамдигар иртибот дошта бошем. чунки дар ҳолати гуногун будани барномаҳо метавонад матнҳо дастрас нагардад, метавонад матнҳо дар сурати ҳамон барнома дар барномаи компютерии дигар вазорати идора набудан умуман хонда нашавад, қабул карда нашавад. барои ҳамин бояд ки ҳар як ташкилоту муассиса, вазорати идора, ҳар як мақомот ба ин масъала ҷиддан муносибат кунад. зада гузошта намешавад. бале чунки бале без ҳарфҳои ҳеву ҷеву қеву ғе барои мисол ёки дар ин сурат дар сурати ҳуруфоти романтии намбудан ёки умуман барнома реза нашудани ҳамон компютер гузашта намешавад ки аллакай ғалатҳои техникӣ, ҳатто мантиқӣ ва имлоӣ пайдо мешаванд. вазорати идораҳо, ташкилоту муассисаҳо пеш аз ҳама роҳбарони масъули онҳо ба ин масъала ҷиддӣ муносибат кардааст. аз ҳисоби бо даъвати барномасозон ҳуруфоти Time New Roman ё ин ки Time New Roman TG-ро дар компютерҳои корхонаҳои худ, коргоҳҳои худ дуруст роҳандозӣ кунад. забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон забони тоҷикӣ
اعلام و اعتراف شده. از چه باشد که باز میبینید در بسیار تشکیلات و مؤسسه‌های خصوصی هنوز هم مهر آنها یا اینکه بلانکی رسمی آنها در صورت مکاتبات و معاشرت و کارگزاری با 2 زبان حتی با 3 زبان تهیه میگردند که این هم علاقه خلاف قانونگذاری جمهوری تاجیکستان است. چون ما احترام و ارزگذاری این زبان یعنی زبان دولتی هستیم و دولت ما علاقه میان تمام دولت‌های جهان شناخته شده هست، از این خاطر ما باید به قانون رعایت کنیم. یعنی مهری گویم هر یک تشکیلات و اداره مؤسسه به زبان دولتی یعنی به زبان تاجیکی باید تهیه و حقوقی کرده شود. همینچنین بلانک های رسمی نیست، تنها به یک زبان به زبان دولتی باید تهیه و تصدیق کرده شوند. در صورت مناسبت و مکاتبات با کشورهای خارجی یا اینکه با شرکت‌های خارجی که در کشور ما فعالیت میبرند، در این صورت علاقه طبق قانونگذاری بلانک های 2 زبانه اجازت است تا اینکه راه اندازی کرده شده به کار برده شود. کدام عامل و سبب و مانع‌ها زمینه‌گذاری مشکلات زبان تاجیکی میشوند؟ این گونه زمینه‌ها در خود ما صاحب زبانان است. چرا؟ چون که هر یک صاحب زبان، هر یک خاندان، هر یک تشکیلات و مؤسسه، هر یک اداره، وزارت و کارخانه و مقامات وظیفه دار است برای تحکیم و تکمیل سطح زباندانی کارمندان شرایط فراهم آورد، ساعت‌های آموزشی زبان دولتی برای ماند و هر یک خاندان، هر یک عائله نیز به همین منوال وظیفه دار است و مسئول است، قرضدار است پیش فرزندان خود در رشد زبان آموزی فرزندانش سهم گذار باشد و به گویم طرفی ظاهر نکند. چرا؟ چون که اگر پدر و مادر به مسئولیتی ظاهر کنند، این علاقه برای کودک، برای آینده کودک، نورست، جوانی آینده بخش ما خیلی گویم تاثیرهای منفی رساندنش ممکن است. از این خاطر ما برای بلند برداشتن سطح معرفت و مفکوره و تفکر خود و شعور ذهنی خود باید پیر و برنا همیشه در مطالعه باشیم، در مطالعه روزنامه ها باشیم، کتاب ها باشیم و اینجا البته تعصب همدیگری، یعنی چرا او از من پیش رفت، حتی تعصب ها در سمت هم زباندانی هم دانش اندوزی می تواند با راهی مثبت به کس تاثیر مثبت هم رساند. حتی در گفتار بله ما باید با تعصب به مردان، به جوان مردان، به بانوها، به شهروندانی که در دایره زبان ادبی در جایهای جمعیتی گفتار میکنند، ما باید از آنها عبرت بگیریم و همین رفتار و همین اقدام آنها رو در رفتار خود، در گفتار خود، در کردار خود کاربرد کنیم، استفاده بریم. و اون عائله هایی که در خارج کشور خانوادگی هستند، با اهل عائله هاشون، با فرزندان زندگی میکنند، در پاس داشتن زبان دولتی باید مسئول باشند. وقتی ارزگذاری و احترام نسبت زبان هر شخص دارد، این معنای آن رو ندارد که او تنها دور از تاجیکستان است و بهانه شهروندان عزیز ما چون در خارج کشور به طور مقیم زندگی میکنند، اگر گویم با حس بلند افتخار و ارزگذاری و احترامشان به زبان زندگی دارند، آنها زبان در گویم خاندان آنها هرگز کاسته نمیگردد و فرزندان و آیندگان نبیرگان آنها نیز با این زبان گفتار کرده میتوانند. چرا؟ چون که ما مثال های رو داریم که حتی فارسی زبانانی که 400-500 سال پیش به کشورهای اسپانیا و ایتالیا گویم هجرت کردند و تا امروز نسل به نسل فرزندان آنها، نبیرگان آنها زبان آنها رو در خاندانشون
маҳфуз нигоҳ медорад, гуфтор мекунад ва бо як забони ноб суҳбат мекунад, дар баробари он ки онҳо забонҳои давлатии кишварашон испанӣ ё ин ки итолиёӣ ва дигар забонҳои хориҷиро медонанд. бо ифтихор ҳатто суҳбат. бале, ва ифтихор аз забони модарии худ мекунад. дар ҳамин замина устод метавонем бигӯем ки забони тоҷикии мо имрӯз дар роҳи рушди худ устуворона қадам мегузорад. бале, албатта мо метавонем бо боварӣ бигӯем ки забони тоҷикии мо имрӯз рӯз аз рӯз рушд мекунад дар баҳри гӯем дар баробари такмилу ғанӣ гардиданаш гӯем истилоҳоти нав ба нав ҳамарӯза эҷод мешаванд дар ҳар соҳа, дар ҳар қишри ҷомеа аз ҷониби соҳаҳои тахассусӣ, фарҳангномаҳо, яъне луғатҳои соҳавии тахассусӣ таҳия мегарданд ва аз ҷониби он риштаҳои касбу кор, барои мисол аз ҷониби кормандону олимони соҳаҳои илмҳои дақиқ, илмҳои кайҳоншиносӣ, илмҳои химия, риёзӣ, илмҳои биология, ботаника, растанишиносӣ ва дигар илмҳои дигар риштаҳои илмҳои умумии техникӣ, муҳандисӣ имрӯз зарурат ба миён меояд то ин ки фарҳангномаҳо ҳарчи бештар таҳия ва нашр гарданд, ки ин фарҳангномаҳо дар гӯем мувофиқа бо шӯрои ҳамоҳангсозии кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қурбу ҳукми гӯем амалӣ шуданро мегиранд ва мавриди дастури илмиву методии ҳар як донишҷӯву навраси соҳибтахассус будаву шуда метавонад. мувофиқ намудани калимаҳои иқтибосӣ ба табиати забони миллӣ чӣ гуна бояд сурат бигирад? истилоҳсозӣ дар забони тоҷикӣ аз рӯи шеваҳои муодилҷӯӣ, калимасоз, истилоҳсозӣ, тарҷумаи истилоҳ ва иқтибос баромонда мешавад ва гунаи чаҳоруме ки гӯем хазинаи луғавии моро бой мегардонад, ин калимаҳои иқтибосӣ ҳастанд, истилоҳоти иқтибосӣ ҳастанд ва дар баробари он ки қудрату тавоноии тавонмандии забони мо ба муодилҷӯӣ он ба истилоҳсозӣ ва тарҷумаи истилоҳ ҳамто надорад, албатта боз дар мафҳуму гӯем маънои истилоҳоти зиёде боз рӯбарӯ шудан мумкин аст ки бевосита онҳо иқтибос мешаванд аз қабили радио, телевизион, дигару дигар ва дар ин сурат бояд нозукбинона дақиқ бояд рафтор кард то ин ки муодилҳои забони тоҷикӣ барканор намонанд ва аз назарҳо дур нашаванд. баръакс аввал ҳамун калимаи иқтибосшавандаро мо муодили онро меҷӯем, роҳи тарҷумаи онро меҷӯем, роҳи калимасозии онро ки он аз ин истилоҳ ягон мафҳуми ба забони тоҷикӣ сохта мешавад ё не. пас дар сурати гӯем ҳолати мавриди ниҳоии тангӣ танҳо иқтибос метавонад ба забони мо ворид шавад. аз ҳамин хотир бубинед мо вақте калимаи мегӯем ниҳонвожаро мо гӯем дар раванди гӯем мафҳуми тарҷумаи мафҳуми истилоҳ сохтаем, яъне ниҳонвожа ҳамон парол ҳаст ба забони хориҷӣ. парол яъне худи мафҳуми парол ин шарҳи он ба ин маънист ки яъне калимаҳои махфӣ пинҳоние ки истифода бурда мешаванд. пас ин ба забони тоҷикӣ дар роҳи истилоҳсозӣ ҳамон ниҳонвожа аст ки ин мафҳумро ифода карда метавонад. ё ин ки калимаи утилизатсия яъне партовкорбаронӣ. бубинед чӣ хел калимаи зебои тоҷикӣ сохта шудааст ки аз ин метавон истифода бурд. ин аллакай дар илмҳои техникиву муҳандисӣ истифода бурда мешавад. ҳамин гуна роҳҳо яъне иқтибос танҳо дар суҳулати зарурати
оне ки гӯем шеваҳои муодилҷӯӣ ву калима истилоҳсозӣ ву истилоҳ тарҷумакунӣ қудрат надоранд, дар он сурат калимаҳо иқтибос мешаванд аз дигар забонҳо. барои пурра бартараф кардани мушкилоти забони тоҷикӣ кадом корҳо бояд ба анҷом расонида шаванд ба андешаи шумо? барои мушкилот осонтар шудан моро зарурат пайдо мешавад то ҳар як соҳа бо фарҳангу луғатномаҳо таъмин карда шаванд ва барои он ки фарҳангномаву луғатнома ба забони давлатӣ ба ин гӯем соҳаҳои тахассусӣ таъмин гарданд, пеш аз ҳама мутахассисонро зарур аст ки барои минбаъда бартараф кардани ҳама гуна мушкилот дар самти истилоҳоти соҳавияшон камари ҳиммат баста ба асоситарин муҳимтарин вожави истилоҳоти соҳавияшон диққат дода фарҳангномаҳои онро дар шакли аз 100 то 500 истилоҳ баъд дар шакли васеътар аз 2000, 3000, 5000, 10000 зиёдтар фарҳангномаҳоро таҳия кунанд ки ин роҳи асосии бартарафкунии мушкилот дар самти татбиқи забон, рушди забон муҳимтарин гӯем вазифа ва кору иқдом маҳсуб мешавад. ташаккур зиёд устод барои як суҳбати самимӣ ва бармало кардани мушкилоти забони тоҷикӣ ва ҳамзамон роҳҳои рушди он. сарбаланд обод бошед. бинандаҳои азиз, инҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад ва дар охир ин нуктаро хотиррасон мекунем ки эҳтиром ба забони модарии худ, ин эҳтиром қоил шудан ба яке аз нишонаҳои муҳимтарини истиқлолият аст. саломату сарбаланд бошед.